истиқлолияти давлатӣ дар назди ҳар яке мо вазифаҳои бузурги таърихиро вогузор менамояд, ки доимо ҳушёру зирак бошем, худогоҳу ватандӯст бошем ва дар пойдории таҳкими сулҳу субот, амнияти давлат ва ҷомеа, оғози раванди созандагию бунёдкориҳо ва расидан ба сатҳи зиндагии шоистаи мардум саҳмгузор бошем. бо итминони комил метавонам гуфт, ки шаҳрвандони мамлакат, фарзандони миллати тоҷик бо меҳнати софдилона метавонанд, ки меҳани худро ободу зебо созанд, онро аз ҳар гуна хатарҳои ғаразноки душман эмин нигоҳ дорем. фақат бо шукргузорӣ аз даврони истиқлолият мо соҳибватанон, соҳибмиллатонро мебояд, ки бо камоли худогоҳию худшиносӣ ва дарки масъулияти шаҳрвандӣ дар пайи ҳифзи миллату давлати азизамон бо тамоми имконоти зеҳниву ҷисмонӣ содиқона ва ғайёрона саҳмгузор бошем. мардуми Тоҷикистон бояд донем, ки ҳодисаҳое, ки дар Бадахшон рӯй дод, ба чунин хатогиҳо роҳ надиҳем, фирефта нашавем.